Ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Нокаутиҷӣ қарор доред ва мо имрӯз оиди рақиби нави Фаридун Одилов гап мезанем. Аз ҳамин хотир дар ягон ҷо ба ҳузури шута лайк азер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Ва пеш аз саршавии видеоролик дӯстон ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ба саҳифаи расмии Инстаграми мо обуна шавед, чунки ҳамарӯза хабарҳоро мо аввал дар Инстаграм пешкаш мекунем, пас аз он бошад дар YouTube. Ссилкаи Инстаграм дар описанияи видео ва комментарияи закрепишуда қарор дорад. чӣ гунаҳе ки медонем субҳи ҳамин рӯз яке аз турнирҳои калони UFC 272 дар T-Mobile Arena Лас Вегас баргузор гардид. Дар карди асосии турнир ду ҷурае ки бо ҳамдигар душман шуда буданд, Колби Ковингтон ва Хорхе Масвидал муҳориба карданд ва дар ин муҳориба бо қарори яковзаи доварон Колби Ковингтон ғалабаро ба даст овард. Ҳамчунин дар ин муҳориба ду тан дастпарварони мактаби Абдулманаб Нурмагомедов, Тагир Уланбеков ва Умар Нурмагомедов муҳориба карданд. Сараввал Тагир баромад кард ки дар се раунди муҳориба ду раунди аввалро ба рақиби худ дод ва раунди сеюмро бошад соҳиб гашт, аммо бо қарори яковзаи доварон шикаст хӯрд. Баъд аз он бошад Умар Нурмагомедов дар раунди аввал бо усули буғӣ кардан Брайан Келлехеро ба таслим шудан маҷбур кард. Колби бошад дар муҳориба бо Хорхе Масвидал бо қарори яковзаи доварон ғолиб гашт ва Дастин Порьеро ба муҳориба даъват кард. Дӯстон, дар видеои навбатӣ мо реаксияҳои ҷангоҳаронро ҷамъоварӣ карда пешкашатон мекунем. Ҳозир бошад мегузарем ба хабари муҳими видео. Расман Даврен Ермиков Александр Шлеменкоро дар муҳориба бар зидди терминатори тоҷик Фаридун Одилов иваз мекунад. Хотиррасон мекунам ки Александр Шлеменко бинобар аз сабаби барқарор нашудани ҷароҳати дасти худ аз муҳориба даст кашид. Дар ин бора мо дар видеои пештара муфассалтар гап зада будем. Хуб акнун дар бораи Даврен Ермиков. Даврен аз ҳамсояи кишвари Қазоқистон мебошад. Ӯ низ мухлис ва ҳаводорони зиёд дорад ба мисли терминатори тоҷик. Ӯ дар корномаи варзишии худ бо Владимир Медеев, бо Александр Шлеменко ва Артур Гусейнов набард кардааст. ҳам акнун ӯ бо Фаридун Одилов санаи 1 апрел дар шаҳри Пензаи Федератсияи Русия набард мекунад. Айни ҳол файтери тоҷик Фаридун Одилов дар шаҳри Москва дар Evolve машқу тамрин карда истодааст. Ба Фаридун Одилов омодагии хуби беосеб ва дар ин муҳорибаи муҳими ӯ дар корномааш ғалабаи дурахшонро орзумандам. Шумо низ дӯстон дар зери видео дастгирӣ кардани ҷанговари худамонро фаромӯш насозед, чунки дастгирии ҳар яки мову шумо барои пешравии варзишгар муҳим ва зарур мебошад. Лайка шатақати задана фаромӯш насозед. Зангулачаро бошад барои видеои навбатӣ гирён кунед. Раҳмат ки бо мо ҳастед. То видеоролики навбатӣ, хайр.